سلام دوستان عزیز، امیدوارم که همه شما خوب هستین. میسوتا ویدیوی من سر میشه این همی سحای رسختی ای مکتب باری و صدیق باری و میخه وزی دو تا مکتب خونه بردم موندم شه صدیق بردیسم ای صدیق موده وای فهمیدن бумагай сафед я упаковка гирифтем барои ки соли оян синфи як мерава ами коғазои сифеда ҳарчи распечат мекунам ранги подготовительни ҳарчи қашу дарс заниматься мекунам ба ҳамин хотир бумага бисёр ки мерава ба очират хеле я блоки коғаз мебарем баъд ая видеом гуфтам ки бе документ бурмадам яке милли собиқа па документар як гуфтам ки мақсад вақте бе документам боши ну фамилията бигӯй даданишо меброяд баъдаш ахсан баъдаш агар ну фамилията адреса бигӯ ки ман да фалон домам бовар намекунам документа нишон бите мега баъдаш ахсе аст ки ба назар намегирад тариёра мажбур мекунад ки документа брор. Здрасте. Бра. Нам хеле. برای اوه حرکت میکنم که постоянно بگیرم با هست قانونی که وقتی قاپیدانت اگر رخصش نگیره و پاسپورت پرسم راستی اگر پاسپورت نباشه قد میتونن که انیرویت کنم پاسپورت همطوری من فهمیدم بگو که پاسپورتم داخل میتونن که انیرویت کنن همطوری گفتم برای حرکت میکنم که قطیم بگیرم ما صدیق دم رسیدیم ده همه شهر برفه دم اولی زمین سفید نشده بردگی و برا спасибо плюс физкультура добра а тут трава нет там қасса стоять почаймаки дади отамышки این کاغذه اوردگیمون نمیتونی распечатать میکنم قطعشو заниматься میکنم نمیتونی распечатать میکنم دوستان عزیز من یک بار گفتگی بودم که من справка ай ҳами занятости میگیرم شما یگان так باور نکردیم مرا اینا با جای اومدگیم اینا که справка گرفتم دوستان عزیز من این قصه خریدم گفتم کمتر پیوندلو کنم که ناز که اومد با میخرم با سر میکنم усол кардагӣ будам сева пучоқш қатӣ варенин я апеваду та пустоша гирам бепуст кунам ку чихем ягар хушрӯ биёя насиб бо мекунем барои ки севора шуштам баъд пуст кардисам кӯдакҳо нағз мебинам ин варениҳое ки ай магазин мехарӣ бизни вай намедонӣ чӣ дорад талар вастагӣ бисёртар тария мехӯранд варение ки худмо мекунем тари ов наштагиан кусок асос намехӯранд ба ҳамин хотир севора бепуст мекунам вай нашава хушрӯ бихӯранд пара кунам баъд майда кунам шакар. دوستانی عزیز در همینجا میخواهم که در یک بار گپ زنم یک دو ویدیو کردگی بودم برای пособия گفتم که برای справка ай занятости наследие бигирен хатуна در همونجا учет монӣ барои бекорӣ ай ҳамҷа справка гирӣ рави пособия да тоғрӣ кунем мешава гуфтам бисёри бовар накардан инавози пеш ай ҳами ман мондам мисол ҳамун чираноми
ҳамун идораро ки бинихтон. Ман барои чи ҳавҷа справка мегирам барои пособия ки бисёр одамо хчуна меран дар ҳамуҷа барои бекорӣ вай мекунанд. Дар учёт мемонанд ки мо мақсад бекорем, барои кор ёфтанашон то кор ёфтана справка мегиранд. хеле дар он видео қайд кардам. Меран пособия туғрӣ мекунанд, пул мегиранд айрӯи бекоришон. Ман барои ҳавай справка мегирам ки ман дар ягон ҷо дар учёт истодагӣ нестам. Барои бекорӣ айрӯи бекорхона шиштанам пул намегирам аз давлат. Барои ҳамин бояд ки справкагирӣ ҳин пособия супорӣ. Ман барои ҳавай пособия мегирам. Айтай бугӣ ки дар учёт истодагӣ бошам нея. Вай вақте ки мера мепурсӣ сразу ҳамун рӯи журналшон нигаҳ мекунанд ки то ку дар қайд ҳастӣ ё не. Ва компютершон нигаҳ мекунанд ки ман дар қайд хидмат мондагӣ нестам барои корковӣ ё айрӯи бекорам ки пул намегирам. Ва справкаам метиҳам. Баъд барои пособия мерам туғрӣ мекунам. Пособияи бачаи мара ҳамин майдаки ма сари 1 солагӣ нимша бириданд. Ними ҳамун пособияро бириданд. Гуфтанд ки сари 1 солагишда бояд бо аз сар подават кунӣ документоша. Рости гап 3 октябрда бояд подават мекардем ки карантин шид. Баъд инфексияда гуфтем записат кунем ки очирад ба 27 моҳра омад. Анака дар чи инфексия записат кардем. Рафтам справка гирифтам. Насиб мерем подават мекунем документоша. Не ки бо ҳамин ухажва зарибиён ка то 1 солагира буд, ҳамин хел гап-гапа ки ҳавая то 3 солагира кардагиян. Насиб хайна бачаи ман 1 сола ё 1 моҳа шидагия. Ку то 1 солагиша палочат кунем ку бинем а 1 сола усбо мешав. Агар шид бо дар видео шуморо хабардор мекунам. дӯстони азиз, иҷа саҳри рӯза қади ҳами бачаам садик рафтесем. Кай омӯхта шидагиян. Ино чун дар ҳамин телевизор тамошо мекунанд, ҳамин блогерои русура. Қади кӯдакошон мисол влог мекунанд, ҳар корда вай мекунанд, заниматсия мекунанд, мепартоянд, ҳавайро тамошо мекунанд. Медонанд ки влог чия, мақсади видео интернет чия, ҳамаша медонанд. Завқ доранд кӯдакои ман, мехоҳанд ки худошо кунанд, партоянд, лекин мо иҷозат наметиҳем, барое ки майдаҳан мақсад накунанда айрӯи ҳаваё ягон кор. Ба ҳамин саҳрӣ рафтанда мега ки биё мана синимат кун, мега ина барф бурда, мега биё мана синимат кун, бозӣ бикунам дар рӯи барфҳо, то дар каналот парто, мега ман гап занам, мега ҳавай рости гап бози ҳаво ки хунук шуда дигар влог ҳамин хунагӣ мешавад. хиёл мекунам дар назари мардуман дигар интересӣ нестай. миёй мактаб садик хона, мисол ягон чи мепазӣ мехӯрӣ, хиёл мекунам интересӣ нестай. Ба ҳамон хотир кам-кам мегӯям ки дерпартом. ҳаво гарм ки бошад бо ба ҳар ҳол ҳар ҷо тамошо мерай, уҷора синимат мекунӣ, қаи видеоҳот ай кӯча ай ҳамин бигем шаҳрои Россия мешаванд. бо нағзай айта ҳаррӯза дири хунада ба фикрам ҳамада интересӣ нестай. лекин ман худам тамошо мекунам влогҳои занакора, ҳамаша бо бисёртар дар пухтупази ҳамин влогҳо завқ дорам. баъд дар духтан дарздӯзӣ боша, ҳаминода завқ дорам. ҳамун дарзе кардам мебудӯзам, мехезам медӯзам. ягон материал хонада ки бошад сразу духтарамда чен мекунам, медӯзам. хай ки опитне ки нестам, ягон ҷо хондагӣ нестам, ба ҳар ҳол ҳамин айҳудаш мебурам ки дар хона пӯшам киртара. пухтандам ҳамин хел магазини кондитерский ки наздик аст, чизе ки намераса ба пухтупаз, мерам аёнҷа мехарам, меёрам, бо ҳамун пухтупаза тиёр мекунам. ман нағз мебинам рости гап влога, духтана, пухтана, ҳамин хелёра нағз мебинам. Дигарора намедонам, барое ки хел дар ҳамин баъзе эфирода духтаро мисол гап мезананд ба ҳамдигараш, мегӯянд ки влогҳои одамо ҳозир ҳамаш пухтану хӯрдану ана мактабравию ҳамин хеле гап мегӯянд. мегӯям ки мумкин маъқул ки неста ин хел гап мезананд. ба ҳамон хотир мегӯям кам кунам ҳамин влоги хонагира.
ягумҷо рафтанда ба синимат кунам, ҳаво ки ханака бо утариам хина синимат кунӣ. Хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.